صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار دوست باشید اتفاق باشید شکرانه همین دولت کنید شکرانه همین سرزمین کنید شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома наврӯз ҷашни эҳёи табиат, рамзи навшавии зиндагӣ ва оғози орзуву умедҳои нав. ин ҷашни бостонӣ мардумро ба дӯстӣ, ободӣ ва созандагӣ раҳнамоӣ мекунад. наврӯз паёми баҳор, паёми зиндагии нав ва фардои дурахшон. созандагӣ оинаи пешрафт, рамзи иродаи қавии миллат. имрӯз тоҷикистон бо қадамҳои устувор ва иродаи матин ба сӯи фардои ободу дурахшон пеш меравад. ҳар хишти гузошташуда саҳме дар ободии ватан аст. ҳар кори анҷом ёфта бошад қадаме ба сӯи рушди устувор ва зиндагии шоистаи мардум. рушди кишоварзӣ пояи амнияти озуқаборӣ ва омили муҳими пешрафти кишвар. имрӯз дар тоҷикистон бо заҳмати деҳқонони асил ва дастгирии давлат соҳаи кишоварзӣ ва боғдорӣ бо суръат рушд мекунад. ҳар ниҳоле ки имрӯз мешинонем нафаси тоза ва сояи фардост. ниҳолшинонӣ на танҳо зебоии табиатро афзун мекунад, балки муҳити солим, иқлими мусоид ва зиндагии беҳтарро барои наслҳои оянда таъмин месозад. бо як ниҳол қадаме ба сӯи ояндаи сабзу обод. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ҷашни наврӯз ҳамчун мероси фарҳанги миллӣ ва оини муқаддаси ниёгон мазмуну шукӯҳи тоза пайдо кард. ин аст ки ҷашни наврӯз ҳамасола дар сарзамини биҳиштосои мо дар фазои истиқлолу ваҳдати миллӣ бо самимияти хоса ва шукргузории бепоён таҷлил мегардад. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо. наврӯз бо омаданаш табиат зинда мегардад ва симои худро тағйир медиҳад. яъне бо омадани наврӯз фасли сармо поён мепазирад ва айёми гармову тароват оғоз мегардад. ҷашни наврӯз ҳам ҷашни фарҳангӣ ҳаст ва ҳам ҷашне ҳаст ки мардумро дар рӯҳияи иттиҳод тарбият мекунад. яъне як ҷашни бисёр иҷтимоӣ ҳаст ва як ҷашне ҳаст ки бисёр анъанаҳои неки инсондӯстӣ дар меҳвари ин ҷашн қарор дорад. мардум хеле интизорӣ мекашанд ва ҳатто 14-15 рӯз пеш барои истиқболи ҷашни наврӯз омодагӣ мебинанд. хонаву кошонаҳояшонро покиза мекунанд. деҳқон ки бештар бо замин сару кор дорад ва тухми умедро мепошад, то дар ҷашни дигари мо дар ҷашни меҳргон ҳамон тухми умедаш ба бор ояд ва ҳосил ҷамъ кунад. наврӯз ва суннату оинҳои он як бахши муҳимтарини зиндагии мардуми мо аз давраҳои қадим то ба имрӯз мебошад. дар замони истиқлоли давлатӣ ҷашни наврӯз ҳамчун мероси фарҳанги миллӣ ва оини муқаддаси ниёгон мазмуну шукӯҳи тоза пайдо кард. ин аст ки ҷашни наврӯз ҳамасола дар сарзамини биҳиштосои мо дар фазои истиқлолу ваҳдати миллӣ бо самимияти хоса ва шукргузории том таҷлил мегардад. ҷаҳонӣ гардидани наврӯз аз шукӯҳ шаҳомат, таърихи қадима доштан ва аз ҷашни ҳамагон будани он дарак медиҳад. ҷашни наврӯз бунёди тамаддунӣ дорад ва ҳам ҷашнест ки тавонист дар тӯли таърих тамоми унсурҳои фарҳанги моро ҳифз кунад ва то ба имрӯз он унсурҳои фарҳанги мо ва умуман худи фарҳанги миллии мо бо тамоми зебоияш
то имрӯз омада расад ва ҳамин суннатҳои инсонсози наврӯз буд ки ҷашни наврӯз то ба замони мо омада расид ва ҳатто аз ҷониби ҷаҳониён эътироф карда шуд ва соли 2010 наврӯз ҷашни байналмилалӣ гардид. ҷомеаи мутамаддин беш аз ҳар вақти дигар ба оинҳои инсондӯстона ва хирати созанда ниёз дорад ва наврӯзи ҷаҳонӣ имрӯз метавонад дар ҳамгироию ҳамкорӣ ва дӯстию ҳамдигарфаҳмии мардуми сайёра нақши муассир гузошта ҳамчун василаи беҳтарини гуфтугӯи тамаддунҳо хизмат менамояд. наврӯз аз қадимтарин ҷашни миллати тамаддунофару фарҳангсолори тоҷик ба шумор меравад. баъд аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ҷашни бузурги аҷдодӣ, наврӯзи оламафрӯз аз нав эҳьё шуда бо риояи урфу одат ва анъанаҳои некаш дар гӯшаву канори кишвар таҷлил мегардад. имсол низ мардум бо омадани баҳори файзбор анъанаҳои ҷашни наврӯзро бо эҳсоси баланди хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ амалӣ менамоянд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. имрӯз дар шаҳри душанбе бо ибтикори ҳизби халқии демократии тоҷикистон таҳти унвони тоҷикистон ватани наврӯз аст чорабинии идона баргузор гардид. нахуст меҳмонон аз хони омоданамудаи кормандон ки дар он таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба марази тамошо гузошта шуда буд дидан намуданд. анъана ва оинҳои мардумӣ аз қабили маросимҳои идона, ҷашнҳои миллӣ, рақсҳои рангин, ҳунарҳои дастии беназир, либосҳои миллӣ ва меъмории анъанавӣ ба ҳусни чорабинӣ ҷилои тоза зам намуд. дар чорабинӣ масъулин, намояндагони кумитаҳои иҷроияи ҳизб дар шаҳри душанбе ва олимону шоирон иштирок намуданд. иброз гардид ки бо заҳмату талошҳои пайвастаи пешрои миллат раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон пешниҳоди ҷумҳурии тоҷикистон ва мусоидати кишварҳои дорои наврӯз 19 феврали соли 2010 дар иҷлосияи 64 аз ҷониби маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид ҳамчун рӯзи байналмилалии наврӯз эълон гардида дар саросари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил мегардад. таъкид гардид ки таваҳҳулоте ки дар мақоми наврӯз ба вуқӯъ пайваст табдили он аз як ҷашни маҳаллӣ ба падидаи ҷаҳонӣ бевосита бо талошҳои пайваста ва дурандешонаи пешрои миллат раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иртиботи ногустастанӣ дорад. таваҷҷӯҳ ба наврӯз ҳамчун ҷашни байналмилалӣ зарурати рушди инфраструктураи сайёҳиро ба миён овард. солҳои охир дар кишвар меҳмонхонаҳои замонавӣ, марказҳои истироҳатӣ, роҳҳо ва дигар иншооти сайёҳӣ бунёд ва навсозӣ мегарданд ки ин раванд ба ҷалби бештари меҳмонони дохилӣ ва хориҷӣ нақши муҳим мебозад. чорабинӣ дар фазои идона ҳуввияти миллӣ ва ифтихори баланди ватандорӣ анҷом ёфт. бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солеҳ, оммавияти варзиш ва таҷлили бошукӯҳи ҷашни байналмилалии наврӯз дар ноҳияи баландкӯҳи мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чорабинии варзишӣ таҳти унвони дави наврӯзӣ баргузор гардид. ин чорабинӣ ки ба яке аз суннати неки наврӯзӣ табдил ёфтааст, бо иштироки васеъи сокинони ноҳия баргузор гардида мардумро ба зиндагии солим ва фаъолона ҳидоят мекунад. чорабинӣ аз майдони нишон ва парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфта дар он роҳбарияти ноҳияи мурғоб, раисони шаҳраку деҳот, кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, намояндагони ташкилоту муассисаҳо ва шумораи зиёди ҷавонону сокинони ноҳияи мурғоб иштирок намуданд. роҳбарияти ноҳия зимни суханронӣ иброз дошт ки наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёи табиат, дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ ташкил мегардад. маҳз бо ташаббус ва талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми ҷаҳонӣ касб намуда ҳамчун ҷашни байналмилалӣ аз ҷониби созмони милали муттаҳид ба расмият шинохта шуд. таъкид гардид ки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда барои густариши варзиши оммавӣ ва ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим пайваста тадбирҳои муҳим амалӣ менамояд. дар ҳамин замина дар доираи омодагиҳо ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи мурғоб бунёди 10 майдончаи муосири варзишӣ ба нақша гирифта шудааст ки барои рушди мебаъдаи соҳаи варзиш ва фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷавонон мусоидат хоҳад кард. иштирокдорони чорабинӣ аз майдони нишон ва парчами давлатӣ то бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи мурғоб масофаи
муайянро тай намуда дар дави оммавӣ фаъолона ширкат варзиданд. ин иқдом ба хотири таҳкими дӯстӣ ву ҳамбастагӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби насли ҷавон ба варзиш ва таҷлили шоистаи ҷашни аҷдодии наврӯзи оламафрӯз роҳандозӣ гардид. қобили зикр аст ки ғолибони дави наврӯзӣ дар рӯзҳои таҷлили ҷашни байналмилалии наврӯз бо мукофотҳои хотиравӣ аз ҷониби роҳбарияти ноҳияи мурғоб қадрдонӣ хоҳанд шуд. тақвияти корҳои ободониву созандагӣ ва густариши ҳисси баланди худшиносии миллӣ имрӯз дар тамоми гӯшаву канори ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ равшан ба назар мерасад. Сокинон бо рӯҳияи баланди ватандорӣ дар ободии маҳал ва беҳтар гардидани шароити зиндагӣ саҳми фаъол мегузоранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар саросари кишвар аз ҷумла дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ пазироӣ гардидааст. ин иқдоми муҳим барои густариши корҳои созандагӣ, таҳкими ҳисси худшиносии миллӣ ва беҳтар гардидани шароити зиндагии мардум заминаи мусоид фароҳам оварда, сокинонро ба фаъолияти боз ҳам густурда ҳидоят менамояд. дар ҳамин замина ҳамчунин дар вилояти Хатлон 300 рӯзи созандагӣ, бунёдкорӣ ва масъулият барои ояндаи дурахшони ватан эълон гардида, дар доираи он корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҷумла дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо маром идома доранд. бо ин мақсад гурӯҳҳои кории мақомоти маҳаллӣ бо усули деҳа ба деҳа ва хона ба хона бо сокинон суҳбату вохӯриҳо ва корҳои фаҳмонидадиҳиро баргузор менамоянд. ҳадаф аз ин иқдом ҷалби ҳарчи бештари аҳолӣ ба корҳои ободониву созандагӣ, таҳкими масъулияти шаҳрвандӣ ва саҳмгузорӣ дар рушди маҳал мебошад. сокинону соҳибкорони ноҳия бо ҳисси баланди масъулият дар раванди корҳои созандагӣ фаъолона ширкат меварзанд. онҳо бо дастгирии ташаббусҳои созандаи давлату ҳукумат барои ободии диёр, рушди маҳал ва таъмини зиндагии шоистаи мардум саҳми назаррас мегузоранд. қобили зикр аст ки имрӯзҳо ҳар як сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо ифтихори баланди ватандорӣ дар манзилҳои истиқоматии худ парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро насб намуда, эҳтиром ва садоқати худро нисбат ба давлату миллат баён менамоянд. ҳамчунин бо наздик гардидани ҷашни байналмилалии Наврӯз, корҳои ободониву тозакорӣ, ниҳолшинонӣ ва сабзкорӣ дар тамоми маҳаллаҳои ноҳия вусъати тоза касб кардааст. дар деҳаҳо суннатҳои неки наврӯзӣ эҳьё гардида, мардум бо рӯҳияи болида ба истиқболи он омодагӣ мебинанд. кишоварзони ноҳия низ аз рӯзҳои мусоиди фасли баҳор истифода бурда, корҳои саҳроиро вусъат мебахшанд. шукуфтани боғҳои ҳосилдиҳанда, нашъунамои зироати кишоварзӣ ва кишти зироати мавсимӣ аз заҳмати софдилонаи марди деҳқон ва фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дарак медиҳад. дар маҷмӯъ сокинони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи давлат ва дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободониву созандагӣ ва сабзкориро боз ҳам тақвият бахшида, барои рушди устувори ноҳия ва тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳии миллӣ саъю талош менамоянд. Исмоил Соҳибназарён, Искандари Саид, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Ахбор. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб татбиқи нақшаву барномаҳои мукаммал ва амалисозии тадбирҳои ободониву созандагӣ мароми тоза дорад. ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва дигар ҷашнҳои миллӣ дар доираи эълони 300 рӯзи ободониҳо дар вилояти Хатлон тадбирҳои ободонӣ ва чорабиниҳои маърифатӣ дар ноҳияҳои Муминобод ва Мир Саид Алии Ҳамадонӣ тақвият дода мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. таъмини зиндагии босаодати мардум яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати кишвар маҳсуб меёбад. дар ин замина ба рушди инфраструктури деҳот низ таваҷҷӯҳи махсус равона шуда, иқдомҳои шоиста ҷиҳати тақвият бахшидани ободониву созандагиҳо, сарсабзгардонии муҳити атроф, таҳкими эҳсоси худшиносии шаҳрвандон, истифодаи мақсадноки заминҳои корам, рушди соҳаи варзиш, фарҳангу ҳунар ва ҷалби таваҷҷӯҳ ба омӯзишу равнақи соҳаҳо дар сатҳи деҳот амалӣ карда мешавад. вобаста ба татбиқи чунин ҳадафҳо дар вилояти Хатлон 300 рӯзи
наврӯзи ободонӣ эълон гардидааст. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи муъминобод ҷиҳати амалисозии ҳадафҳои ҳукумати мамлакат доир ба омодагиҳои сазовор ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва наврӯзи байналмилалӣ дар асоси таҳияи нақшаи мукаммал ва таъсиси гурӯҳҳои корӣ дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия силсилачорабиниҳои маърифатӣ ва тадбирҳои созанда роҳандозӣ гардидааст. дар партави чунин ташаббусҳо сокинони деҳаи тӯтои ҷамоати деҳоти балхобии ноҳияи муъминобод бо ташкили ҳашарҳои оммавӣ сангфаршнамоӣ ва бетонрезии роҳҳои мошингарду пиёдагарди маҳаллиро идома бахшида истодаанд. сокинону соҳибкорони маҳаллӣ дар самти иҷрои ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ва иҷрои вусъати бунёдкориву созандагиҳо саҳми фаъол доранд. дар раванди тадбири мазкур масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, намояндагони мақомоти прокуратура, сокинону соҳибкорон ва дигар фаъолон иштирок намуданд. ҳамзамон баҳри таъмини фазои зебову муаттар бо шинонидани ниҳолони ҳамешасабзу ороишӣ атрофи муассисаҳо, хонаҳои истиқоматӣ ва шафати роҳҳои нақлиётиро ободу сарсабз намуда, иқдоми мазкур оянда низ то охири мавсим идома бахшида мешавад. сокинони деҳоти дурдаст дар самти самаранок истифодабарии заминҳои назди ҳавлигӣ низ ташаббуси фаъол доранд. бо бунёди гармхонаҳо ва меҳнати аҳлона дар таъмини фаровонии маҳсулоти ғизоӣ саҳмгузоранд. ҳунармандӣ низ дар шароити деҳот яке аз бахшҳои рушдёфта ба ҳисоб меравад. ҳоло ки айёми баҳору таҷлили ҷашни наврӯз аст, бонувону ҷавондухтарон бо омодагиҳои ҳамаҷониба маҳфилҳои идона ташкил намуда, бо намоиши ҳунарҳои дастӣ ва андӯхтани таҷриба аз ҳамдигар баҳри ҳифзу эҳёи анъанаҳои миллӣ ҳунари хешро сайқал медиҳанд. дар идомаи чунин тадбири ҳадафнок бо мақсади ҷалби таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш, мусобиқаи футболи хурд баргузор карда шуд. иқдоми мазкур барои тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат карда, ҳавасмандии наврасонро ба ин соҳа бештар месозад. дар партави иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат, раванди татбиқи чунин ташаббусҳои созанда дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ низ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия ҷараён дорад. сокинону соҳибкорони ҷамоати деҳоти Заркӯ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати кишвар тадбирҳои ободониро дар маҳал вусъат бахшида истодаанд. дар ин замина мунфаршнамоии роҳҳои мошингарди маҳаллӣ бо мароми баланди меҳнатӣ идома доранд. ҳоло тибқи нақша дар қисмати роҳҳои мунфаршшаванда бо ҷалби техникаву механизмҳои соҳавӣ ва ҳашари дастҷамъонаи сокинон, сангфаршнамоӣ ва устуворгардонии зерқабати роҳ ҷараён дорад. бунёди роҳ яке аз василаҳои муҳими таъсиррасон дар таъмини рушду пешрафти соҳаҳо ва болоравии сатҳи некӯаҳволии мардум мебошад. сокинон бо шукргузорӣ ва ифтихор аз суботу оромии мамлакат, саҳмгузорӣ дар ободии маҳаллро вазифаи муқаддас, амали шоиста ва мояи сарфарозӣ медонанд. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, ҷалби соҳибкорон ва шахсони саховатпеша дар ҷамоати деҳоти Заркӯ беш аз 14 километр роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллидоштаи ҷамоат пурра аз навсозӣ карда хоҳад шуд. имрӯз сокинон бо як рӯҳияи тоза камари ҳиммат баста барои беҳбудӣ ва ободии деҳа омода ҳастанд ки саҳми худашонро гузоранд. дар баробари вусъат додани бунёдкориҳо ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ, инчунин ҳифзи фарҳангу тамаддуни бостонӣ, эҳё ва тарғиби суннату анъанаҳои миллӣ, баландбардоштани эҳсоси худшиносиву худогоҳии шаҳрвандон, афзудани истеҳсолот ва суръат бахшидани раванди ободониҳо дар ноҳия аз ҷумлаи муҳимтарин ҳадафҳои амалишаванда маҳсуб меёбанд. бо мақсади эҳё ва густариш бахшидани оини ҳунармандӣ, тарғибу ташвиқ, омӯзиш ва идома бахшидани анъанаҳои миллӣ дар доираи иқдому ташаббусҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо усули деҳа ба деҳа ва ҷалби қишрҳои гуногуни ҷомеа пайваста маҳфилҳои фарҳангӣ ва чорабинҳои маърифатӣ баргузор мегардад. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, минтақаи Кӯлоб, Ахбор. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Хӯросон корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. дар ин замина ҷамоати деҳоти Фахробод бо ташаббусҳои созанда, бунёду навсозии иншооти иҷтимоӣ ва беҳтар намудани шароити зиндагии аҳолӣ ба як намунаи ибрат табдил ёфтааст. мавзӯъро ҳамкорони мо идома медиҳанд. дар доираи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Хӯросон корҳои сохтмонӣ ва бунёди иншооти таъиноти гуногун бо суръати баланд идома доранд.
то имрӯз сохтмони 206 иншооти гуногун ба нақша гирифта шуда ҷараёни иҷрои онҳо бо иштироки фаъолонаи сокинон ва соҳибкорон таъмин шудааст. аз ҷумла дар деҳаи баҳористони ҷамоати деҳоти фахробод сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 бо 2 ошёна ва 11 синфхона барои 602 хонанда дар Дубас вусъат меёбад. муассисае ки мо ба хонандагон таълиму тарбия медиҳем фарсудаш аз соли 1968 инҷониб ин муассиса амал мекунад ва мо лозим омад ки дар назди ҳамин муассисаи кӯҳна синфхонаҳои иловагӣ созем. сокинон ва соҳибкорон бо саҳми фаъолона умед доранд ки бинои нави таълимӣ то оғози соли нави хониш мавриди истифода қарор гирад. қаблан хонандагони деҳаи баҳористон дар шароити на чандон муносиб таҳсил мекарданд ва амалӣ шудани ин иқдом имкон медиҳад ки онҳо аз ин ба баъд дар синфхонаҳои барҳаво ва муҷаҳҳаз таҳсил намоянд. ҳамзамон дар деҳаи айёмчашмаи ҷамоати деҳоти фахробод сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35 барои 252 хонанда дар Дубас идома дорад. бинои нави таълимӣ аз 2 ошёна ва 16 синфхона иборат буда дар он шароити арзандаи таҳсил муҳайё карда мешавад. сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ ва дигар иншооти иҷтимоӣ дар ноҳия барои дар сатҳи баланд истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ идома доранд. ин иқдомҳо ҳамчунин нишон медиҳанд ки саҳми сокинон ва соҳибкорон дар рушди инфраструктури таълимӣ ва беҳтар намудани шароити зиндагии мардум нақши муҳим дорад. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин биноҳои нав хонандагон дар шароити замонавӣ таҳсил хоҳанд кард ва ин барои рушди маҳоратҳои илмӣ ва таълимии онҳо мусоидат мекунад. дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ки аз соли 2022 оғоз гардид дар ноҳияи Спитамен бештар аз 700 иншооти гуногун таъйинот бунёду навсозӣ карда шуд. то моҳи сентябри соли равон дар ноҳия боз зиёда аз 50 иншооти дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. замони соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи Спитамен бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ҳукумати кишвар дар тамоми самту соҳаҳо дигаргуниҳои куллӣ ба амал омада садҳо иншооти таъйиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. имрӯзҳо азми мардуми ноҳия ба он равона шудааст ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раванди ободонию созандагӣ боз ҳам тақвият ёфта бунёд таъмир ва навсозии бештар аз 800 иншоот дар муҳлати муайяншуда амалӣ карда шавад. аз ин нишондиҳанда дар давоми бештар аз 4 сол дар марказ ва деҳоти ноҳия 745 иншоот ба истифода дода шудааст ки тибқи маълумоти масъулони бахши меъморию шаҳрсозӣ иҷроиши нақша 93%-ро ташкил медиҳад. бунёди мактабу кӯдакистонҳо, бунгоҳу марказҳои саломатӣ, биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои муосири хизматрасонӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, таъмиру навсозии роҳу пул, кӯчаю хиёбонҳо ва таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокию полезӣ ки асоси нақшаи рушди маҳалро ташкил медиҳад, марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. дар ноҳияи Спитамен маъракаи сабзу хуррамгардонӣ хоса бунёди боғу тогзор ва шинонидани ниҳоли дарахтони ороишию ҳамешасабз ҳам бо маром идома дорад. инак дар арафаи ҷашни ҷаҳонии наврӯз намояндагони касбу кори гуногун бо мақсади саҳмгузорӣ дар раванди татбиқи ҳамаҷонибаи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 бо дастгирии мақомоти маҳал дар ду шафати роҳҳои автомобилгарди Куруш, Сарбан ва деҳоти Истиқлол бо шинонидани бештар аз 1000 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабз, сояафкану ороишӣ ва мевадиҳанда дар ин тадбири муҳими экологӣ фаъолона иштирок намуданд. ба таъкиди масъулони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳия амалӣ намудани чунин тадбирҳо рушди устувори экологиро таъмин менамояд. ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни байналмилалии Наврӯз ва 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои ободонию созандагӣ ва сабзу хуррамгардонӣ дар маҷмӯъ дар 6 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Спитамен вусъат ёфта дар ин баробар ба тозагии кӯчаю хиёбонҳо ва маҳалҳои аҳолинишин таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад.
ободони дар маҳал дар деҳаи фатмовути ҷамоати деҳоти Рарзи ноҳияи Айнӣ сохтмони мактаби нави замонавӣ идома дорад. Ин муассисаи таълимӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд мегардад. дар деҳаи фатмовути ҷамоати деҳоти Рази ноҳияи Айнӣ сохтмони мактаби нави замонавӣ идома дорад. Ин муассисаи таълимӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гарида дорои ду ошёна ва синфхонаҳои муосир хоҳад буд. хонандагони деҳа солҳои зиёд аст ки дар бинои кӯҳна таҳсил намуда пас аз хатми синфи нӯ барои идомаи таҳсил маҷбуранд ки ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 дар деҳаи Похуд раванд. барои расидан ба мактаб онҳо ҳар рӯз тақрибан 3 километр роҳтар менамоянд ки барои хонандагон мушкилоти муайян эҷод мекунад. бо дастгирии давлату ҳукумат имрӯз орзуи деринаи сокинони деҳаи Фатмовут амалӣ гарида истодааст. мактаби нав бо тарҳи муосир бунёд гарида синфхонаҳои барҳаво, ҳуҷраҳои фаннӣ, китобхона ва дигар шароити зарурӣ барои таълиму тарбияи хонандагон пешбинӣ шудааст. ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Фатмовути ҷамоати деҳоти Рази ноҳияи Айнӣ муассисаи нав бунёд гардида истодааст ки ин барои таълими тарбияи ояндаи фарзандонамон як тӯҳфаи беназир ҳадия мегардад. бунёди чунин муассисаи таълимӣ ба беҳтар гардидани шароити таҳсил, баланд бардоштани сатҳи донишандозии хонандагон ва рушди соҳаи маориф дар ноҳияи Айнӣ мусоидат менамояд. сокинони деҳа иброз медоранд ки бо мавриди истифода қарор гирифтани мактаби нав фарзандони онҳо дар муҳити муносиб таҳсил намуда барои ояндаи дурахшони кишвар саҳми арзандаи худро мегузоранд. бунёди ин муассисаи таълимӣ боз як қадами устувор дар беҳтар гардидани инфраструктури соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити арзандаи таҳсил барои насли наврас ба ҳисоб меравад. таваҷҷӯҳ дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ, бунёди иншооти нави хизматрасонию истеҳсолӣ дар ноҳияи Ванҷ ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар шудани хизматрасонӣ ба мардум мусоидат намуд. ҳоло дар ноҳияи Ванҷ ҳадаф ба татбиқи нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ равона карда